дар имрӯза видео дӯстон 10 хонаи фурӯшиай як то замини фурӯшӣ 32,000 сомонаи навора тамошо кунед. Ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 16 августи 2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ нарх аз 32,000 сомонӣ. Курс валюта доллар, рубл, евро дар рӯи экрани шумо аз бонки Эсхата бошад азиз. Мондаге муқоиса кунед, кадомитон маблағ дорен метонен хонаро кунед дӯстон. Дар масъалаи хизматрасонӣ кадомитон хона, мошин, замин, квартира, аппарат, техника, компания мақсад рекламатон дар кор бошад, дар WhatsApp ма бинависен. Ёки ман меом ай пеш хонаҳотонро маслиҳат кардам шукан набор карда дар якчанд сайтҳо реклама мекунем бачаҳо азиз. Дар видеое ки мондесем лайк бонен. Ҳамин канали Саудо ТВ да подписатсия кунед. Иншоалло ки ба гарантия хонаҳои арзон бисёртарака бачаҳо. Не только ирӯз далша мемонем иншоалло. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен? Ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовой да кор мекунанд. Яъне ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортонро қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад дӯстон. ба куҷо меравад? ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад дӯстон. 4 та WhatsApp шона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад бачаҳо азиз. ба дили пир аз думи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ва нафарое ки ҳамин YouTube канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметавонед. ҳамин Саудо ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳамин Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қати мисол гузошта мешавад. марамадина отдельно мегузорем. гузарен силкаи ҳамин Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. равон кардан замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. адресоро гӯш кунед дӯстони азиз. дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чорсу, деҳаи Шоҳрух, 32,000 сомон арзиш, 6 сотиқ замин, замини ҳамвор, замини назди ҳавлигӣ барои сохтани хона, свет дора, об дора, мактаб, магазин дар маҳаллаи дигария мега поёнияй. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст, аз ҷумла сертификат, қарор, геймплан, иҷозатномаи сохтмон. 32,000 сомон бо муомила. рақамошро экрани шумо аз думи канали Саудо ТВ занг бизанед бачаҳо азиз. баъд ҳамин акамон дӯстон як халаденник дора. мега ки ҳамира ман савдош мекунам. кадомитонда мисол халаденники нав, халаденники арзон дар кортона, оиди халаденникам метавонед нависен. иншоалло ки роҳитон мекунам. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. 138,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ марамат. вариант бениҳоят варианти хубай дӯстон. дар киҷоҳай дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳоти Лолазор, деҳаи Чаманоро, 8 сотиқ заминай 3 дар хонаай ки дорои ҳуҷҷатҳои 100%ай, об свет дора. 138,000 арзиш дора. наздики яъне ки мактаб, масҷид, хулосаи дӯстон ина марамат. рақамҳои дастӣ WhatsApp шона мегзорам, занг зад бигирем бачаҳо. хеле мақсад вариантҳо редка мешавад. ака мега ки хай маблағ дар кор арзонтар монем ки савдо шававу камбудӣ ҳал шавад. боқӣ монда маълумотро бигирем бачаҳо азиз. ай кадом тараф хонаҳои арзон дар кортонай дӯстон комментария кунед. то чанд сума дар кортонай нависен. худо хоҳад кадоме ки дора рӯӣ мекуна мо ҳамин хеле навор мекунем, пешотон кардан мегирем. агар хоҳед ҳамин хонаҳо мақсад савдо шава инавоша бинем бачаҳо азиз. ҳамин навори мо дар лайк монед. иншоалло бо далши хонаҳо бисёртар шидан мегирад дӯстон. мегзарем ба сеюмин
хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз, хонаи заминӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегии заминӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, назди Вошинбозор, як дархона, як сотиқ замин, 165 000 сомон арзиш. хона як хона, вана, кухни, аловхона, яъне ки ами як сотиқ замин ҳавлӣ надорад дӯстон. как сексия бора, яъне ки мисол фақат як оила мақсад як этаж айда дӯстон азиз. ҳуҷҷатҳои 100% WhatsApp номере канали шумо. хона рӯ ба рӯи Мошинбозор 165 та нархаш дӯстон. чӣ хелай нарх? қиматай арзонай? як комментар якнен. обши ами як хона мега 70 квадрат да, хулосаи гап. занг занед муомила кунед бигириниш. дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ами дом дӯстон қарор дорад. 55 квадратай духонагай, 265 000 сомонай, яъне дӯстон варианти созай. дар видеои имрӯза хонаҳои арзон бисёрай, иншоалло ки падилиса бисёр мешавад. рафти падилиса кардан лайкҳо ҳам мехоҳем ки бисёр шавад бачаҳо азиз. ҳамин лайк бисёр шид, автоматик видео топ меравад. ҳамун одамое ки мисол хонахар ҳастанд, чӣ хеле шумо дар буроместа якум бор, ҳамин хеле буроманд мегирад бачаҳо азиз. баъд иншоалло ки хонаҳо соҳибошам ёфта хоҳад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, дукомната квартира 7 этаж, 55 квадрат. 55 квадрат дар ҳолати коробка дӯстон қарор дорад. иштароки десен. ҳамин ҳолат хулосаи гапсон азиза. Кушониён, Бохтари пешина, электрикиш кадаги, шкатур кадаги, срочно пул дар кор, беҳуда занг назанен, 265 000 сомон. Ана мидом. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшие ки дар ҷои беҳтарин қарор дорад. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ошӯнаи даҳум, масоҳати 41 метри квадратӣ, дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода. духонага 41 квадрат, 258 000 сомон. рақамошон ахираш 0440. боқӣ монда маълумотро бигирен дӯстон азиз. баъдан дӯстон як гапа гуфтаниям, баъзе хонаҳо маълумотош камай дӯстон. ами хоҳишай ҳаматон кадомитон хона рой мекунен, талаб кунен ки омада айпеш видео кунам. чунки хонаҳое ки айпеш навор мекунем ку 80% фарқият дорад. вақте ма омадам видео кардам, нишон метам, ишора мекунам ки и тарафш ки ҷо, и тарафш ки ҷо. хона кадом ҳоланда живой нишон метем мардам да дӯстон. баъд тамошобиниам зиёд мешава, падилисам бисёр мешава. ҳаракат кунем ки хонаҳотон омада аз пеш навор кунем бачаҳо. оиди хона дӯстон занг занед, 10 этаж. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, дар ҳамин доме ки мебинен, мо дорем квартира 68 квадрат, дуҳуҷрага дар ошӯнаи 8. видеоро нигоҳ кунен, хона кадом ҳоланда қарор дорад. стяжка, монтаж, шкатур, электрикӣ, сантехник ҳамаш кадаги тайёр дӯстон азиза. ҳатто тиреза дар часпондагӣ. духонага 68 квадрат, 365 000 сомон. рақамои 050505 да ҳозир занг бизанед аз рӯи канали Саудо ТВ рафта бихаринаш бачаҳо азиз. ассалому алайкум. хонаи фурӯшӣ дар ошӯнаи 8, 11 ошӯна дом дар 8 этаж қарор дорад. 3 тиреза дорад. доми 5 плов, яъне ки 5 лифт дорад дӯстон азиз. бахшиш мега ки доми 5 плов, об свети доимӣ, мардум зиндагӣ дорад. беҳтарин вариант барои харид кардан. сари роҳай занг бизанем бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага дар ошӯнаи 4, масоҳати 68 метри квадратӣ, дар ҳолати коробка, дар ноҳияи Файзобод. аз ами ваҳдат ами ба наздики ма рафтем, сентраш чанқабад 27 километр, ҳамин қадар мақсад дӯстон азизам километр буда. неки хеле дур, неки раҳо асфалти
از وحدت 15 سومون از همون چهارراه فیض‌آباد رفتیم خلاصه. هستای تنگینای 8 سومن 10 سومن خلاصه دوستان 400,000 سومن 4 етаж 92 коробка дар ноҳияи Файзобод дар маркази Файзобод ҷойгир астай. доми дар ошёна хона дар ошёнаи 4 қарор дорад. монтаж кардагиай занг занед бача азиз. دوستان мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом دوستان мо дорем квартираи фурӯшӣ. ҳамишне ки зур ғалтинда бача азиз нигоҳ кунед. ду комната квартира дар ошӯнаи 13-ум масоҳати 54 метри квадратӣ кӯчаи Сомониён шаҳри Ваҳдат. ранги ячекаи тихмая қимора бинем бироарда бача азиз. мақсад бироарда холӣ кардан ҳам хеле шида хулоса. хона коробка қумаш бироардагӣ тайёр. ду хонагаи 54 квадрат 324,000 сомон бо муомилаш қатӣ. ина варианти чотка зур беҳтарин вариант новостройка 54 квадрат беземон коробка фурӯшӣ дар Ваҳдат кӯчаи Сомониён чорраҳаи Файзобод доми 16 этажа дар этажи 13-ум ду хона 54 квадрат 324,000 сомонӣ занг бизанед. дӯстон навори хеле хонаҳо арзонай қиматай ягон камбудиё дарафи видео боша агар метавонед ки видеоро стоп кунед комментария кунед. худои хоҳад мо ба назар мегирем бартарафш кардан мегирем. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз боз астай квартираи фурӯшӣ духонага квартира дар ошӯнаи 6-ум масоҳати 44 квадрат дар ноҳияи Сино Зарафшон Зарнисор пеши инфексиони Балнисада қарор дорад. азиз хонаи фурӯшӣ 44 квадрат пеши инфексиони Балниса доми Мастер Ок. яъне ки дар доми Мастер Ок ай бача азиз душанбе ноҳияи Сино ду хонага 44 квадрат 400,000 сомонӣ ремонт кардаги тайёр этажи 6-ум дӯстон. боқӣ монда маълумотро занг занед дӯстон. аввали видеода охири видеода ватсапи Саудо ТВ мондагиай хонаҳотонро рӯй кунед. омада аз пеш навор мекунем. ҳатто баъд дӯстон ду ютуб канал реклама одинес, ду инстаграм просто реклама зур, фейсбук дариҷа аудитория мақсад хубай, тикток ҳам беҳад просмотр зур, телеграм ҳатто дорем реклама гузориш мекунем бача азиз. мақсад ба зудӣ ҳаракат кард савдошка битем кортонро ҳал кунем. мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. анами домда мо дорем квартираи фурӯшӣ. и дом дар хитои бозор ай дӯстон. анамана места беҳтарин ҷойи барои харид кардан ва зиндагии хуб. дар душанбе дар хитои бозор якхонагаи 40 квадрата дар этажи 11-ум масоҳати 40 квадрат 390,000 сум арзиш. марҳамат рақамҳои 90-30 боқӣ монда маълумотро бигирен. якхонагаи этажи 11-ум 11 этажи дом новостройка 40 квадрат метр. хулоса ки дӯстон дута лифт, свет, ов, постоянӣ отопление кор мекунад. наздики садик, мактаб, гимназия, хитои бозор. хулоса дӯстони азиз навори мо тамом шид. 390 хона, мошин, замин, квартира чизе боша рӯй кунед ёки омада ай пеш навор мекунем. ҳамин ватсапи Саудо ТВ дар хизмати шумо. навори мада лайк монед дӯстон. дар каналам подписатсия кунед. сарбаланд бошед бача азиз.